Дар пайи баста шудани ду масҷид дар маҳаллаи сохтмончиёни шаҳри Ҳисор, ки сокинонаш умдатан лӯлитаборони маҳаллӣ мебошанд, барои анҷоми тоату ибодат дар моҳи Рамазон дучори мушкил шудаанд. Маҳаллаи сохтмончиёни Ҳисор дар масофаи тақрибан 20 километр дар ғарби пойтахти Тоҷикистон воқеъ аст ва бештаре аз ҳудуди 1000 сокини он лӯлитаборон мебошанд. Ин масҷидҳо бахусус дар моҳи шарифи Рамазон пур аз намозгузорон буд. Фаъол набудани ин ду масҷид дар ҳаёти ҳамарӯзаи сокинон мушкил эҷод мекунад. Масҷидта маҳкам кардагӣ, ҳозирашда баъзеш меран масҷиди ҷумъахонӣ поёнда, маҳаллаи ҳамадонида. Ҳамуҷа меран намозша мехонанд. Ҷаноза ҳами қади кӯчада ҷаноза мекунанд, мебаранд, дафн хок мекунанд. Ҷои хел ҷаноза хеле масҷидта тамоман маҳкам кардани хел ҷо нест. Масҷиди наздиктарин дар масофаи 3 километр роҳ дар деҳаи ҳамсоя ҷойгир аст ва на ҳамаи намозгузорони рӯзадор метавонанд ба он ҷо бираванд. Ҳарчанд ба гуфтаи бархе аз ҳамсӯҳбатони мо, мақомот ба бархе аз сокинон иҷоза доданд дар ҳудуди то 15 нафар дар манзили хусусӣ танҳо дар моҳи Рамазон намози таровеҳ бихонанд. Дар шаҳраки сохтмончиён аксаран лӯлитаборон аз роҳи ҷамъоварии оҳанпора ва оҳангудозӣ рӯз мегузаронанд ва дар баробари ин аз машғулиятҳои ба гуфтаашон суннатӣ ё бобоии худ мисли фолбиниву талбандагиву табобати мардумӣ даромад мебинанд. Дар ин шаҳрак танҳо як мактаби ибтидоӣ, яъне то синфи 4 фаъол аст ва шогирдони бузургтар барои идомаи таҳсил ба деҳаи ҳамсоя мераванд. Маҳаллаи мо ин хеле тарафдори як ҳизбу ҳаракату як чиз нест. Судими уже нест, судшавандаҳо нест, даже гунаҳкор нест. Дар ҳамин ҳол масъулони кумитаи дини кишвар гуфтанд, ки дар солҳои ба истилоҳ беҳокимиятӣ дар Тоҷикистон бархе аз сокинон худсарона ба сохтани масҷидҳо машғул шудаанд. Аммо аз соли 2009 ба ин сӯ баъд аз қабули қонуни нави озодии виҷдон ва иттиҳодияҳои динӣ раванди тозаи танзими фаъолияти масҷидҳо дар кишвар оғоз карда шуд. Бе мувофиқаи мақомоти худидоракунӣ шаҳра ва деҳот, бе мувофиқаи мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ шаҳру ноҳияҳо ишғол карда сохтмони масҷидҳоро оғоз карданд ва онҳоро бунёд намуданд. Ҷойҳои ҷамъиятӣ ё ин ки ҳамчун чойхона ва ё ҳамчун мисол мегӯем ки гузарондани расму оинҳои мардумӣ, яъне бунёд карданд. Ба гуфтаи мақомот дар як соли ахир дар Тоҷикистон фаъолияти 222 масҷиде ки ғайриқонунӣ, яъне хилофи низомномаи расмӣ вуҷуд доштанд, ба ҳолати пешина баргардонида шуд. Соли гузашта дар шаҳри Кӯлоб як чунин масҷидро ба як хонаводаи бесарпаноҳ дода буданд, ки норозигии сокинонро ба бор овард. Ба боварии мақомот бархе аз масҷидҳо қаблан ҳамчун чойхона ё коргоҳи хусусӣ сабти ном шуда буданд ва ҳамакнун онҳо вазифадор карда шуданд, ки тибқи низомномаи худ фаъолият бикунанд. Тоҷикистон як давлати дунявӣ аст ва ҳукумат бо тарғиби арзишҳои дунявӣ ва талоши ҷилавгирӣ аз мазҳабишавии ҷомеа назоратро бар зиндагиву боварҳои мардум афзоиш додааст. Солҳои ахир ҳукумат як қатор тасмимҳое гирифт, ки аз ҷониби мусалмонони кишвар ва созмонҳои дифои ҳуқуқи инсон ҳамчун нақси ҳуқуқҳои мазҳабии мардум танқид шуданд. Дар солҳои ахир намозгузории то 18 солаҳо ва занон дар масҷид мамнӯъ шуд ва садҳо масҷид бо далели надоштани муҷаввиз баста шуданд.